аз эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияти таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ сокинону соҳибкорони шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтари вилояти хатлон рӯҳи илҳоми тоза гирифта бо азму иродаи қавӣ ва тандурустӣ иқдомҳои созандагиро анҷом дода истодаанд. ин аст ки дар марказ ва деҳоти вилоят иншооти гуногун таъйинот бунёд, инфраструктураи маҳал таъмин ва сатҳи рӯзгори сокинон беҳтару хубтар гардида истодааст. бо назардошти сол аз сол зиёд шудани шумораи аҳолӣ ва талабот ба манзили зист соҳибкорони ватанӣ азм гирифтанд ки бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматиро бунёду мавриди истифода қарор диҳанд. айни замон дар раванди созандагиҳо масъулини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷайҳун сохтмон бунёди бинои истиқоматии баландошонаро баро монданд ки он аз 9 ошона иборат буда дар ошонаи якум ва таххона маркази савдову хизматрасонӣ байнобар гирифта шудааст. ҳамзамон дар идомаи анҷоми иқдомҳои бунёдкорӣ кумитаи падару модар, мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорони ватанӣ дар ноҳияи ҷайҳун дар бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ ва дар маҷмӯъ дар рушди соҳаи илму маориф ҳиссагузорӣ намуда истодаанд. айни замон аз тарафи кумитаи падару модарон дар назди 6 муассисаи таълимӣ сохтмони 41 синфхонаи иловагӣ бо маром идома дорад. ҳамзамон аз тарафи лоиҳаҳои шарикони рушд ва бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар назди якчанд муассисаи таълимӣ як қатор бино иншоотҳои соҳаи маориф корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. дар соли 2025 муассисаи таълимии рақами 53 барои 640 хонанда, дар назди муассисаи таълимии рақами 1 бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бинои иловагӣ иборат аз 10 симхона, дар муассисаи таълимии рақами 6 бинои иловагӣ иборат аз 10 симхона ва дар муассисаи таълимии рақами 11 бинои иловагӣ иборат аз 10 симхона мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. аз раванди бомароми бунёдкориҳо дар ноҳияи дурдасти Носири Хусрав метавон гуфт ки сокинон дастуру таъкидҳои ободгаронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба хубӣ дарк намуда талош намуда истоданд ки дар самтҳои мухталифи хоҷагии халқ иқдомҳои созандагиро ба роҳ монанд. ба хотири сазовор ҷашн гирифтари 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Носири Хусрав 112 иншоот ба нақша гирифта шуда, аз он 133 иншоот барзиёд иҷро шуда ки ин 121% нақшаро дар бар мегирад. дар ноҳияи Носири Хусрав корҳои сохтмонӣ дар баъзе иншоотҳои иловагӣ ба маром идома дорад. барои сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор корҳо рафта истодааст ки боиси беҳтар шидани сатҳи зиндагии мардум мегардад. дар ноҳия баробари дигар самтҳо ба рушди соҳаи илму маориф ва муҳайё сохтани таълиму тадрис таваҷҷӯҳ зоҳир гардида иншооти соҳа бунёд ва мушкилоти норасоии ҷои нишаст бартараф карда мешавад. мо ба хотири бартараф намудани мушкилоти ҷои нишаст бо ёрии халқ ва кумитаи падару модарон соҳибкорон 6 синфхона сохта истодаем. баъди бунёди ҳамин синфхона барои 300 нафар хонанда ҷои нишаст таъмин мешавад. таъмири роҳҳо, сарсабзу хӯрам гардонидани кӯчаву маҳал ва тозаву озода нигоҳ доштани муҳити атроф низ яке аз иқдомҳои дигари созандагӣ ба шумор меравад ки чунин корҳо дар ҳар як гӯшаи диёр вусъат дода мешавад.